як пажӯҳиши тоза нишон додааст ки бештари аз занҳои оиладор дар тоҷикистон мехоҳанд раванди ҳомиладории худро танзим кунанд ва ё кӯдаки зиёд таваллуд накунанд. Мавҷуда Давлатоваи 36-сола як модари ҷавон аст ва 3 фарзанд дорад. Шавҳараш тоҷир асту шароити хуби зиндагӣ ҳам дорад. моҳе пеш писари хурдиаш 5 сола шуд. Мегӯяд хонаводаи шавҳар доим ба ӯ таъкид мекунанд ки 3 фарзанд доштан кам аст ва ҳанӯз ҷавон аст, бояд як фарзанди дигар ҳам таваллуд кунад. Аммо худи ӯ мегӯяд баъд аз таваллуди писари сеюмаш ба қароре расид ки дигар таваллуди фарзанд бас аст ва бояд тамоми нерӯяшро ба тарбия ва таҳсили бачаҳояш сарф кунад. Мавҷуда Давлатова мегӯяд барномарезии шумори таваллуди фарзанд ё тавре духтурон мегӯянд ба нақшагирии оилавиро бояд худаш танзим кунад. Вай гуфт: агар ман мисоли барои худам зиндагӣ бояд кунӣ одам ки шамроиш зоида мегира ку мебини ки саршуда шудагӣ ай зоидара вай кӯдак бисёр яке барои худат бояд зиндагӣ кунӣ ку саломатӣ дар кора таку кӯдакора шумети занмети мераванд ба худат чӣ мешавӣ зоида мегирӣ нашро зоида мегирӣ. Мавҷуда мегӯяд ӯ танҳо нест ва чандин дӯстонашро медонад ки модар ва хуштомадҳояшон пайваста ташвиқ ва ҳатто сарзаниш мекунанд ки бояд баъди издивоҷ зуд таваллуд кунанд ва камаш 4 то 5 то. мисли мавҷуда тақрибан ҳар зани дуюм ё 44% дар таҳқиқи нави оҷонсии омури Тоҷикистон гуфтанд ки намехоҳанд фарзанди зиёд дошта бошанд ё худро ба таври сунъӣ аз бордоршавӣ эмин медоранд. ин пажӯҳиш дар охири соли 2017 миёни 8000 зан дар саросари Тоҷикистон анҷом шуда, натиҷаи он ҳафтаи пеш нашр шуд. таҳқиқе ки бар пояи пурсиши занҳои синни аз 15 то 49 сола анҷом шудааст, муайян кардааст ки 6 зан аз миёни 10 зане ки 3 фарзанд доранд ва пажӯҳишгарон гуфтанд намехоҳанд дигар фарзанд таваллуд кунанд. ҳамин тавр 7 зан аз миёни 10 зани соҳиби 4 фарзанд ё бештар аз ин низ гуфтанд ки дигар намехоҳанд таваллуд кунанд. мавзӯи банақшагирии оила дар солҳои истиқлолияти Тоҷикистон пайваста дар сатҳи созмонҳои байналмилаливу бунгоҳҳои тиббии маҳаллӣ тарғиб мешуд. фаъолону тарғибгарони банақшагирии оила аз рӯи ақидаи сифати беҳтар нашумор ба танзими таваллуди фарзанд даъват мекунанд ва мегӯянд ки аз назари расидагии модар ба тарбияи фарзанди солиму хушахлоқ ва танзими буҷаи оилавӣ мешавад бархе одатҳои пешинро таҳрир кард. бархе ҷомеашиносон дар Тоҷикистон мегӯянд бозбинии сиёсати таваллуди фарзанд дар оила боз ҳам бештар дар шаҳрҳо эҳсос мешавад то дар рӯсто. Марҳабо Зунонова, раҳбари созмони ҷамъиятии издивоҷ ва оила мегӯяд: аллакай ҳама духтароям мехонанд, ҳама медонанд ки саломатишон зарар мерасонад, баъд фигурашон вайрон мешавад. чӣ қа маблағ дар барои фарзандои калон кардан, тарбия кардан, ана ин ва ё нест охир детский саду ва ё хеле гарон шудаги охир. агар ҳозир пеш занҳо бисёри занҳо хонашин будан, ҳозир аксарияташ кор мекунад ки барои ки як кас аллакай наметавонад оила таъмин кунад. ин ҳамсоҳбати мо мегӯяд шеваи зиндагӣ ва таваллуди фарзанд дар кишварҳои хориҷ ба раванди коҳишёбии меъёри таваллуди фарзанд дар Тоҷикистон ва ба сокинон ҳам ки ба ин кишварҳо зиёд рафтуо доранд таъсир кардааст. аз сӯи дигар таваллуди фарзанди зиёд ва пай дар пайро табибон ҳам аз назари физиологӣ номумкин медонанд. ба гуфтаи Шамсиддин Қурбонов, пизишки тоҷик ва раҳбари маркази тиббии насл, ҳомиладорӣ ва таваллуди зиёд ки ҳодисаҳои физиологӣ аст, метавонад потенсиали занро аз байн бубарад ва ба симои зоҳириву ботинии ӯ таъсири манфӣ гузорад. аз як ҳуҷайра ба як ҷисми 4 килоа баробар мешавад. шумо фикр мекунед як ҳуҷайра миллиард ҳуҷайра иҷдан дар организми зан ягон тағйирот ба вуҷуд намеояд. дар тамоми узв бадани инсон, ҳатто дар ғизохӯриш, дар системаи ҳозимааш, дар системаи марказии асабиш, устухонаш тағйиротҳо ба вуҷуд меорад. ҳукумати Тоҷикистон аз соли 2000 ба ин тараф сиёсати танзими оиларо пеш гирифт. тибқи ин барнома доштани то 4 фарзанд дар миёни оилаҳои тоҷик тарғиб мешавад. ҳарчанд ин барнома танҳо хислати тавсиявӣ дорад ва дар назди оилаҳо ҳеҷ маҳдудияте дар таваллуди фарзанд намегузоранд, мизони зоимон ба фарқ аз солҳои пешин дар Тоҷикистон коҳиш ёфтааст. наздик ба 3 миллион нафар аз аҳолии Тоҷикистон шахсони аз 1 то 14 соларо ташкил медиҳанд.